дар мулоқоти намояндагони кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази исломшиносӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ходимони дин ва фаъолони ҷомеаи шаҳри Турсунзода нахуст муҳтавои паёми президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ шарҳу тавзеҳ дода шуд. баромадкунандагон сиёсати созандаву бобарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро асоси пешрафту тараққиёти ватан ва ташаккули маънавию касбии шаҳрвандони кишвар маънидод намуда, паёми сарвари давлатро ҳамчун як роҳнамо дар пешбурди фаъолияти ҳаррӯза мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. шароити нигаронкунандаи ҷаҳони муосир ҳар як фарди солимфикру ватандӯстро тақозо менамояд ки бо дарки масъулияти дучанди шаҳрвандӣ дар ободии меҳан ва ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ саҳмгузор бошад. зеро зиндагии пурсаодат, осудагии ҳар оила ва пешрафти ҷомеа аз тинҷиву оромӣ ва истиқлоли давлатӣ вобастагӣ дорад. дар баробари ин насли калонсолро зарур аст то наврасону ҷавононро дар роҳи дурусти ояндасоз тарбия намоянд ва ҷиҳати пешгирии гаравидани ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, роҳ надодан ба зиёдаравию хурофотпарастӣ, ҳидоят намудани насли наврасу ҷавон ба роҳи ватандӯстию меҳанпарастӣ ва ба хизмати модар ватан ҷалб намудани онҳо, инчунин ҳифзу ҳимояи манфиатҳои давлат ва арзишҳои миллӣ таъсиргузор бошанд. волидайнро мебояд истифодаи дурусту манфиатовари телефонҳои мобилиро аз ҷониби фарзандонашон назорат карда ба онҳо ҷиҳати илмомӯзӣ ва соҳибкасб намуданашон шароити мусоид фароҳам оранд. зеро дар сурати паст будани фаҳмиш раванди зудтағйирёбандаи авзои ҷомеаи имрӯза метавонад дар мафкураи ҳар фард таъсири бад расонад. аз ин рӯ сокинони мамлакат бояд дар атрофи сиёсати роҳбари давлат муттаҳид шуда бо шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ, оромии сартосарӣ сарҷамъона меҳнат намуда ба хотири ояндаи неку босаодати ҳар оила ва афзун шудани дастовардҳои ватан саҳмгузорӣ намоянд.